Салом алейкум дӯстон. Қисми димаи паплинои пиёда либосаш нархи бенигина 100 сомона серсанга ҳамаш бори навай дӯстон беҳад матрах шуя айду либос боло доставка мекунем дӯстон. Гулш ҷивои гулани окна чақи матрах шуя беҳад куфташ шу мебара ҳози мо дода ҳамея дани время аз ҳама паплини беҳтарин ҳамеёра гирифтесан дӯстон. болен там дарои тамошо кунед дигар намуд паплинорам дорем. Паплинои туркӣ, бархат, итальянка, мариам, паплинои шерсам дорем дӯстон. дарои тамошо кунед, подписаться, лайка фаромӯш накунед дӯстон. лайкҳои шумо пешравии моҳад дӯстон. лайк кунед бо то дигарро бинанда каси заказ кардани ёки суратоша тамошо кардани суратҳои тоқатоқаша дар комментария плюс мона суратоша дар личка шоя мекунам ёки ватсап данависед расмо шороитро мекунам дӯстон. дастгирӣ кунед подписаться дӯстон. пешакаматон дар раҳмат. ютуб 1600 шидага пешакаматон дар раҳмат барои дастгиритон. подписаться кардан одамое ки подписаться карда нестед ҳамира 10000 кунед пешакаматон дар раҳмат барои дастгиритон дӯстон. шумо фақат як лайк.